дар ёд надорам бори нахустин дар куҷо ва кай мо якдигарро рӯбарӯ шинохтем. албатта ман филми ҳасани аробакаша дидам ва мефаҳмидам ки Борис Алексеевич Кимёгаров бо Ватаев пеш аз ин филм шинос буд. агар мо барои дигар одамҳоро, актёрҳоро дар вақти тайёрӣ ба ҳамон филм онҳоро ҳамин образ ба қоил мешавад ё намешавад, якчанд касро агар ба навор гирифта будем, инро бояд бигӯям ки дар бораи Рустама кӣ бояд дар филм иҷро кунад, ягон шубҳае набуд. яъне якбора барои ман маълум буд ки Борис Алексеевич Кимёгаров мехоҳад Бимбулат Ватаевро даъват кунад барои иҷро кардани роли Рустам. ҳамон вақто гирду атрофи ин ки Рустам мешавад гапҳои гуногун албатта гирду атрофи гурӯҳ ҳамон чаро як одами бегона яъне мебиёяд. ғайр аз ин инҷо ба роли Кайковуса Кабиридзе рол вана грузину ин кавказиҳо омадагӣ ҳамин хел гапҳо буданд. лекин вақте ки ман шоҳиди чунин гапҳо мешудам, ман мегуфтам ки дар шоҳнома Ирону Турон мо тоҷико яъне аз Турон ҳастем. Тоҷикои имрӯза мо аз Турон ҳастем. Мо турониҳо ҳастем. дар минтақаи давлати советӣ ягона хеше ки тоҷико доранд ин осетино ҳастанд. ва осетино ҳам онҳо ҳам турониҳо ҳастанд. сагҳое ки ҳаракат карданд аз шарқ ба ғарб, яъне аввал як қисмашон ҳамин ҷо монданд, дигарҳо ҳамон тарафҳо рафтанд. ва аз нуқтаи назари шоҳнома осетин ё тоҷик ин ба шоҳнома як қела хешутаборӣ доранд ва баръакс як касе ҷисмаш, қаду қоматаш, ҳаракаташ вай бояд ба Рустами Достонӣ наздик бошад. ва Бимбулат Ватаев мо ягон нафари дигаре наметавонистем. ман мепурсидам, гуфтам ки хуб пешниҳод кунед. ягон каса пешниҳод кардан ғайриимкон буд. дар бораи Гадоев ҳам мо нақша дошта будем ки Гадоевро дар роли Суҳроб. ва барои ҳамин барои ман хеле ва хеле ҳам табиӣ буд ки Бимбулат Ватаевро ба роли Рустам даъват кардам. як рӯз ҳамин кӯчаи Ленини рӯдакии имрӯза мо ба тарафи киностудияи собиқ ҳаракат кардем ки аз дур як хешам тағоям аз дур ман дидам вая. баъд ман бибоба гуфтам: бибо, ҳамон марда хешам тағоям. вай мегӯяд ки вай забони осетиниро медонад. Осетия надидааст.
ягон мактаба нахондааст. лекин мегӯяд ки забони осетиниро медонад. ман хоҳиш мекунам вақте ки мо дучор шудем шумо фақат забони осетини вай қати гап занед. баъд дучор шудем салом алейк кардему ин бибо осетини сар кард. И вай ҷавоб дод. Оно суҳбат кардам, ман аз паҳлӯ онҳоро гӯш мекардам, худам дар ҳайрат мондам. Баъд худи бибо мегӯяд, Русиба гашту гуфт ки чтоб Давлат понимал, где вы учили этот мой язык? Он говорит, нигде. У меня были друзья, и мы с ними общались, и язык сам по себе ко мне пришел. Яъне инро ман ёдам омад дар бораи хешутабории тоҷику осетин махсус забона азёд накардааст, забон худ ба худ омадагӣ. ҳозир тоҷикои аз Бадахшон тахмин 100-102 кас дар Осетия мебиёянд, як сол мегузарад, забон худ ба худ оно ба вуҷудашон худаш медарояд ва оно забон қати гап мезананд. Инро ман чун мисол овардам ки ин аҷиб аст ки дар филми Кимиогаров турониҳо бо ҳам шуданд ва тавонистанд нишон диҳанд ҳамон қаҳрамонони достони Фирдавсии бузургро. бибо як одаме буд ки хеле одами кушод буд, мард буд. агар мисол ягон ҷо ба меҳмонӣ вай бояд меҳмониро худаш бояд амон пули мулро бояд амон ресторан ба худаш тиҳад. яъне як хислатҳои хеле ҳам инсонӣ ҳам мардонавор дошт. ман баъзе вақтҳо муомиламон дар кор тунд мешуд. тундиш аз чӣ иборат буд? рӯзи дигар мисол мебиёяд, чашмоиш варам кардагӣ. бибо чӣ гап? хоб накардӣ? мо бачаҳо қати ана рӯзи таваллуд фалонӣ буд, мо қариб то соати 3 нишаста будем. гуфтам ин хел корҳо ғайриимкон аст. барои ман барои хеле мушкил аст ки портрет бояд ҳақиқатан вай рангу бор қати дигаргун намешавад. барои ҳамин агар хоҳӣ ки мо дӯст монем, ҳамкориямон ҳақиқатан ба хубӣ гигзарад, кор дар навбати аввал. вақте ки филма тамом кардем, қатъи мешинем, ҳам менӯшем, ҳам хоб намекунем, майлаш. лекин ҳозир филм вақташ ба хоб кардан дар кор ки дигар рӯз нишон додан дар кор ки ҳақиқатан фарқе надорад як кадр аз дигар кадр. вай розӣ мешуд, яъне кӯшиш мекард ки ҳамин кор пеш меравад. баъзе вақтҳо Борис Алексеевич аз манам хоҳиш мекард ки азбаски ман кӯшиш мекардам ки на фақат сценарий бояд, аз рӯи сценарий мо дар корамон пеш равем, ҳар бор бубинем саҳифаҳое ки бевосита Фирдавсӣ навиштааст. ҳамон вай фикру назариёт фалсафаи Фирдавсӣ қати баробар ҳастанд ё ин ки фарқият доранд. баъзе чизҳо ҳамин хеле фарқият ҳам доштанд ва дар ҳамин оҳиста оҳиста яъне бибо кӯшиш мекард ки ба чуқуртар бо фарҳанги тоҷикӣ аз наздик шинос шавад. ва ӯ хешу табор дошт инҷо, яъне на фақат барои кор меомад. пеш аз инам вай омада буд, зиндагӣ мекард. тоҷикистон барои вай ҷои ношинос набуд.
агар ӯ зинда мебуд ва ӯро мепурсидем Бинбулат барои худат Тоҷикистон чи аст, вай албатта ҷавоб медод ки Тоҷикистон ватани дуввумам. ин як ҷое ки ман худро озод ҳис мекунам, хушбахт ҳис мекунам. тоҷико ба ман имкон доданд ки ман худамро тавонам нишон диҳам. Он ғайрату он умедое ки ман аз ҳаёт доштам, ҳамино ҷомаи амал дар Тоҷикистон пӯшиданд. хуб амон дигар ин 40-50 сол гузашт. ман рости гап хеле ва хеле ғамангез шудам ки барвақт рафт аз ҳаёт ва махсус чанд сол пеш махсус ба Владикавказ сафар кардам ва рафтам, ёд кардам, با آدم‌ها هم صحبت شدم. باید بگویم که آفرین به ستینا، یعنی اونا چه که توانستند مهر و احترام را هم در وقت حیاتش هم بعد حیاتش توانستند در سطح بالا بگیرند. لیکن من خوشبخت هستم که در وطنمون در تاجیکستانم از بنبولت وطای فراموش نکردند و میبینم حاضر شاهد هستم که کوشش میکنند که برای تاجیکان نورس، برای جوانها باز یک شناسایی نو با یک کسی که سهمی برجسته داشت برای فرهنگ تاجیکستان، باز نامش دویم باره به تاجیکستان برگشت. این کار خیلی خوب است.